салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. ҳама каса хуш омадед ба шабакаи мо, шабакаи қадамшоҳи Исоев. дӯстони азиз, ҳатман барои пешрафти шабака дар навор лайк гузошта фикри худро дар комментария нависед. пешаи навора сар кардан мехоҳам аз шумо миннатдоргии хидма баён кунам ки мо ба сафи 40,000 расидем, яъне ки 40,000 обуначӣ ҷамъ кардем. ҳамаш ба дастгирии шумо, ба ёрдами шумо. раҳмат. иншоалло ки кӯшиш мекунам наворҳои беҳтарин пешкаши шумо гардонам. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки дар поини навор як силка мемонам, як додарчаи мо ки 7 сол дорад, беҳтарин наворҳоро пешкаши шумо мегардонад. ба силкаи поини навор я даромада наворҳоша тамошо кунед, маъқултон мешавад иншоалло. инак мегузарем ба сархати мавзӯъ. ранги ҳарвақта ба мо як номае омадааст ки мехоҳам номаро пешкаши шумо гардонам. дар нома чунин навишта шудааст: кафши сиёҳ роҳати по. духтараке бо исми Настаран ба шабакаи Қадамшоҳ Исоев номаи ирсол дошта арз кардааст: модарам мехоҳад ки ман ба ҷавони қадпастаки безебак хонадор шавам. ӯ ба мақолаи кафши сиёҳ роҳати пояш ҷонамро ба лаб овардааст. охир ман мехостам ки шавҳарам ба қаҳрамонони филмҳои ҳиндӣ монанд бошад. ин мушкилот на танҳо мушкилоти Настаранӣ нест. бисёр модарони мо аз рӯи таҷрибаҳои худ мегӯянд ки шавҳари безебак нозбардори зан мешавад. шӯю хушрӯ бошад, ба худаш ифтихор намуда занашро писанд намекунад. оё ин ҳақиқат аст? биёед ин мавзӯъро пайгирӣ мекунем. духтарони бешавҳар, бехабар намонед аз маслиҳатҳои мо. муҳимаш маслиҳатҳои хуб боз бепул. дӯстони азиз, раҳмат ки навори моро то охираш гӯш кардед. биёед ин мавзӯъро пайгирӣ мекунем, то ки масалан бисёр одамо ҳастанд дар ҷомеаи мо, хо бача, хо духтар. духтаре аст ки ба шӯи безеб мекунад, бачае аст ки зани безеб мегирад. биёед пайгирӣ мекунем мавзӯъро. фикри худмонро дар комментария менависем. оё писар духтари безеб бигирад хушбахт мешавад, ё ин ки духтар шавҳари безеб гирад хушбахт мешавад? ҳатман фикри худтонро дар комментария нависен. то наворҳои дигар, худованд нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад.